бардор 50 та айфони 13 12 вардаги бардор ҷуна тамошо кунед. Айфону пачка оригинал бардор магазинимо шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Боҳор дай бардор магазини акай сифуна шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Боҳор на айфон XR айна пачка састаниш 3200 3300 айна неш 1.5 айфон 13 ай 1.5 сона печат экран дайна 1.5 сона дорим 1300 сона дорим тамошо кунед бардор шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Боҳор айна поко айна поко 256 оперативка 8 нархиш 3300 сона неш ям поко ай 256 оперативка 8 2000 сона не 128 оперативни 6 отвечач айбара 128 ба 6 1400 сона не Redmi 11 Lite 2211 Lite на бардор тамошо кунед на нархи телефону бардор бо хаварш шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Боҳор магазини акай сифуна эй планшета килонкай ториш кандагини соли планшет састаниш навай коробка дора 650 сомона на бардор тамошо кунед шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Боҳор магазини акай сифуна марҳамат тамошо кунед бардор не F62 дорим 256 оперативка 8 3000 сона бо арзон мешавад ина марҳамат iPhone 6 холи 600 сом не iPhone 7 нархиш iPhone 900 сом не Redmi 1000 сом не 8 900 сом не iPhone X 2300 сом не GH 230 сом на бардор тамошо кунед ай мардум TikTok бенивад минадорум бардор хадасгирӣ мекунам раҳмат бардор ва шуморо чӣ гуфтанем бардор дар YouTube телефон тиҷа бизанем YouTube дар бардор канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардор хем TikTok дар телефон тиҷа YouTube дар бардор телефон тиҷа бизанем марҳамат ина